рӯзи сешанбеи бстчору сентябр телевизионҳои покистон навори фурӯрезии биноҳо бар асари заминларзаро намоиш доданд марде зери овор мемонад вале ба по бархеста ба ҷои амнтаре мегузарад дар шаҳри мирпури вилояти кашмир ки зери назорати покистон аст дарахтону роҳҳо чаппа шуда дар шикофҳои замин мошинҳо фурӯ рафтанд ба қавли пажӯҳишгоҳи геологии иёлоти муттаҳидаи амрико маркази зилзилаи баробар бо панҷу азда ҳашт дараҷаи реҳтер дар яксаду бист километрии ҷанубу шарқи шаҳри исломобод қарор доштааст намояндаи хадамоти наҷоти покистон гуфт ки тавассути ҳавопаймоҳо ба макони офат кӯмакҳои ниёзи аввалия фиристода шуд бори охир заминларзаи нирӯманд дар соли дуҳазору панҷум кашмирро такон дода буд он замон беш аз ҳаштод ҳазор нафар ҷон дода буданд सर्च एंड रेस्क्यू टीम जो है वो रवाना हो चुकी है